Аркофи Сомон конфронси раванди душанбе оид ба мубориза бо терроризму ифротгароӣ бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид. Аз суханронии пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бениҳоят хурсанд шудем ба хотири он ки масъалаҳои хеле мубрам ва доғи минтақа дар суханронии президенти Тоҷикистон баррасӣ гашт. Конференс бисёр конференси сатҳи баланд аст ва масъалаҳое ки дар он муҳокима шаванд бисёр назариҳои ҷолиб баён карда шуданд, ақидаҳои ҷолиб буданд дар масъалаи пешгирӣ кардани террористон. яке аз муҳимияти конфронси имрӯза ин дарёфти роҳу василаҳои коҳиш додан ва пешгирии хатарҳову мушкилотест ки дар самти ифротгароиву терроризм ҷомеаи ҷаҳон рӯбарӯ гашта истодааст. барои ман боиси ифтихор аст ки дар чунин як конфронси сатҳи байналмилалӣ дар душанбе иштирок карда аз таҷрибаву иттилоот ва пешниҳодҳои гуногун дар самти пешгирӣ аз терроризм баҳраманд шудам. ҷумҳурии Тоҷикистон маротибаи сеюм аст ки мезбони ҳамоишу конфронсҳои сатҳи байналмилалӣ доир ба пешгирии хатарҳои терроризму ифротгароист. соли 2018, 2019 ва акнун дар соли 2022 ҳамоиши нави сатҳи ҷаҳонӣ доир ба пешгирии хатарҳои ҷаҳони муосир доир гардид ки намояндагон аз кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид ва ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ дар ин конфронс ҳузур доштанд. Тоҷикистон кишвари фаъолу пешоҳанг дар мубориза бар зидди таҳдиду хатарҳои муосир аз тарафи давлатҳо ва созмонҳои минтақавию байналмилалӣ эътироф гардидааст. Коршиносону таҳлилгарони сатҳи байналмилалӣ доир ба мавқеи Тоҷикистон ва корнамоиҳои давлату ҳукумати кишвар ояндаи пурсамареро доир ба беҳсозии фазои минтақа ва амну осуда гардидани муҳити сиёсиву иҷтимоии он дар назар мебинанд ки аз кори баргузории конфронси раванди душанбе оид ба мубориза бо терроризму ифротгароӣ чунин натиҷагирӣ арзёбӣ гардид. имрӯз масъалаи терроризму ифротгароӣ мушкилии ҷиддӣ барои тамоми ҷаҳониён гардидааст ки Тоҷикистон худро дар ин самт бетараф гузошта наметавонад ва ҳукумати кишвари мо барои пешгирии ин зуҳурот борҳост стратегияҳои миллиро оид ба муқовимат бо терроризму ифротгароӣ қабул намуда истодааст ва дар арсаи ҷаҳонӣ низ роҳкорҳои бартарафнамоии ин проблемаҳоро барои ҷаҳониён пешниҳод менамояд. конференсияи сатҳи баланд дар масъалаи ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад алайҳи мубориза ба муқобили терроризм ва пешгирӣ аз ҳаракати террористон дар сарҳад ин конференсияи бисёр сатҳи баланди байналмилалӣ ҳаст ва бояд қайд кунем ки ин конференсияи сеюм аст ва ба раванди душанбе мутааллиқ аст. бояд гуфт ки ин конференсия якҷоя бо давлатҳои Арабистони Саудӣ, давлати Қатар, бо Созмони Милали Муттаҳид, Созмони амнияту ҳамкорӣ дар Аврупо ва Иттиҳоди Аврупо инҳо дар ҳамбастагӣ бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин конференсияро созмон доданд. Як масъалаи бисёр фарқкунандаи ин конференсия аз он иборат аст ки ду конференсияи пешина танҳо ба хусус ба масъалаи терроризм дар дунё бахшида шудагӣ буданд, аммо ин конференсия ба таъмини амният ва мудирияти сарҳад ҳам бахшида шудааст, чунки ҳар як террорист, ҳар як ифротгаро ва умуман таҳдиду хатарҳое ки ҳастанд ба воситаи сарҳад мегузаранд. Ягона роҳе ки мегузаранд ба воситаи сарҳад аст. ҷаҳони имрӯза давра ба давра вориди марҳилаҳои нави муаммоҳои геополитикӣ мегардад ки дар ин замина ҳифзи суботу оромӣ, ваҳдату якпорчагӣ, худшиносӣ ва асолати ватанмеҳварӣ барои тамоми халқиятҳои ҷаҳон новобаста аз миллату фарҳангу тамаддун мавқеи меҳварӣ пайдо намудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон ки имрӯз кишвари ташаббускор дар раванди пешгирии хатарҳои терроризму ифротгароӣ дар арсаи ҷаҳон эътироф гардидааст, давлату ҳукумат барои фазои орому мусоид ба вуҷуд овардан ва ба хотири пешрафту тараққиёти ҳамаҷонибаи мамлакат нақшаҳои мушаххасро пайгирӣ менамояд ва баҳри ба як минтақаи амну пешрафта табдил додани қораи Осиё мизбони ҳамоишу конфронсҳои муайяне доир ба пешгирии хатарҳои нави ҷаҳони муосир аст.
масъалаҳое ки имрӯз дар ин ҷо баррасӣ шуданд албатта масъалаҳои гуногун ҳастанд. Хусусан дар ин конференс диққат дода мешавад ба таъмини амният дар сарҳад, чунки ба воситаи сарҳадҳо аламун гурӯҳҳои террористӣ метавонанд ба дилхо кишвар ворид шаванд ва ба сулҳу суботу амнияти ин кишварҳо таъсири манфии худро расонанд. имрӯз албатта ҳам дар баромади дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид қайд гашт ки Тоҷикистон аз сабаби он ки яке аз давлатҳои пешсаф аст дар муқовимат бар зидди терроризм ва хусусан дар минтақаи мо ки таҳдидҳои террористӣ вуҷуд доранд, бояд ки ҷомеаи ҷаҳонӣ дар самтҳои гуногун бо Тоҷикистон ҳамкорӣ кунад ва ба Тоҷикистон дар ин масъала мусоидат намояд. дар ин ҷо барпо шудани конференси сеюм ин як нав эътирофи мавқеи байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи созмонҳои байналмилалӣ, минтақавӣ, аз тарафи давлатҳои дунё, як нав эътирофи мавқеи пешсафонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар мубориза ба муқобили терроризм аст. агар мо танҳо ҳамин хел як ба хотир биёрем, ҳанӯз соли 1999 29 сентябр аз минбари баланди Созмони Милали Муттаҳид президенти муҳтарами мамлакати Эмомалӣ Раҳмон баромад карданд ва дар қатори дигар масъалаҳои мубрами рӯз аз ҳамин масъалаи терроризм ва ифротгароӣ низ сухан карданд ва тамоми давлатҳоро даъват карданд ки танҳо дар муборизаи якҷоя ба муқобили терроризм ва ифротгароӣ муваффақият пайдо кардан мумкин аст. ва ин ақида, ин назар вақте ки президенти муҳтарами мамлакат дар ин қасри Сомон ифтитоҳ кард конференси байналмилалиро, ин нуқта боз садо дод ки дар мубориза ба муқобили терроризм ва ифротгароӣ танҳо дар якҷоягӣ, ҳамбастагӣ ва ҳамгироӣ метавон муваффақият пайдо кард ва ин нуқтаро махсус президенти муҳтарам таъкид карданд. ҳамчунин чорабиниҳои дигар низ дар идомаи рӯзномаи конференс доир ба паҳлӯҳои мухталифи хатарҳои терроризму ифротгароӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. баргузории чорабинии канории нақши стратегияи миллӣ оид ба мудирияти сарҳад дар чаҳорчӯби мубориза бар зидди терроризм, мавзӯъҳои амнияти сарҳадӣ дар раванди афзоиши муҳоҷират, бештар гардидани хатарҳои сарҳадӣ, инчунин таҳкими доимии ҳифзи сарҳадро дар бар мегирифт. ҳукумати Тоҷикистон бо дар назар дошти вазъи мураккаби минтақа ба таҳкими доимии ҳифзи сарҳади давлатӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, барои пешгирӣ кардани интиқоли фаросарҳадии ҷангҷӯёни террорист, қочоқи маводи мухаддир, силоҳ ва дигар ҷиноятҳои фаромиллӣ чораҳои зарурӣ меандешад. Очень позитивно оцениваем. ما با برگزاری این چهاربینی نظری نیک داریم. با حکومت جمهوری تاجیکستان جهت تشکیل و برگزاری این کنفرانس در سطح بلند ابراز منتداری میکنیم. تمام این دو روز خیلی هم اندیشه‌های جالب جهت حل مشکلات تروریسم و تحکیم سرحدات بیان گردیده مورد تحلیل و بررسی قرار داده شد. ما همکاری را با کشورهای آسیای مرکزی در سمت پیشگیری از تروریسم و اکستریمیسم تقویت میبخشیم و تلاش مینماییم که در یکجایگی پیش راه این خطر و تهدیدهایی که امنیت جامعه جهانی را زیر خطر قرار میدهند گیریم. Сотрудничество с центральноазиатскими государствами в борьбе с терроризмом. I think the conference is very important. барои ман боиси ифтихор аст ки дар чунин як конференси сатҳи байналмилалӣ дар душанбе иштирок карда аз таҷрибаву иттилоот ва пешниҳодҳои гуногун дар самти пешгирӣ аз терроризм баҳраманд шудам. чунин ташаббусҳои Тоҷикистон бозгӯи он аст ки кишвари пешоҳанг дар масъалаи пешгирӣ ва коҳиш додани таъсири хатарҳои террористиву экстремистӣ буда бо кишварҳои минтақа ва ҷаҳон ҳамкории густурда дорад. Together for the border security. All can see we have a lot of participants. яке аз муҳимияти конференси имрӯза ин дарёфти роҳу василаҳои коҳиш додан ва пешгирии хатарҳову мушкилотест ки дар самти ифротгароиву терроризм ҷомеаи ҷаҳон рӯбарӯ гашта истодааст ки инро танҳо метавон дар ҳамкории густурдаи ҳамаи кишварҳо анҷом дод. бо назардошти мавқеи ҷуғрофӣ, Тоҷикистон пайваста талош мекунад то дар таъмини амнияти минтақа саҳмгузор бошад. ташаббусҳое ки аз ҷониби Тоҷикистон
тоҷикистон дар сатҳи минтақа ва ҷаҳон дар самти мубориза бо ин зуҳуроти номатлуб пешниҳод карда мешаванд, саривақтӣ дониста шуда аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳон ҷонибдорӣ меёбанд. аз сафари нахустини худ ба тоҷикистон таассуроти нек дорам ва мехоҳам ки бо ёфтани имконияти мусоид бори дигар меҳмони кишвари шумо шавам. Unbelievably beautiful. имрӯз терроризм хатарҳои наверо барои парокандагӣ ва ба даҳшатафкании ҳама гуна халқиятҳои кураи замин ба вуҷуд овардааст, ки аз рӯи хусусиятҳои таъризишудаи терроризм дар шакли муосир як террорист имкони ба даҳшатафкании 1 миллион нафарро пайдо кардааст ва хатари терроризм ба рушди дастовардҳои ҳар давлату миллат таҳдид мекунад, ки таҳдиди ин зуҳурот имрӯз дар раванди ҷаҳонишавӣ бештар гардидааст. коршиносону таҳлилгарон имрӯз ҷаҳонiyonро аз равандҳои тахрибкорӣ ки ба василаи терроризму ифротгароӣ дар аксар минтақаҳои олам пиёда мегарданд ҳушдор медиҳанд. Today we were allowed to speak. аз ҷониби мо дар ин конфронс таҷҳизоти муосири технологӣ муаррифӣ шуд ки тавассути он назорат дар сарҳадҳо пурзур карда мешавад ва муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва қочоқ мушаххас ва пешгирӣ карда мешавад. имрӯз вақти он расидааст ки дар баробари нақши инсон дар ҳифзи сарҳад аз технологияи муосир низ истифода карда шавад ва дар ин самт мо метавонем кӯмак намоем. мо тавонистем аз шаҳри Душанбе боздид намоем ва аз дидани пешравию шукуфои он хеле ҳам таассуроти нек бардоштем. дар тоҷикистон аз меҳмон хеле ҳам самимона истиқбол мегиранд. мардум ҳам самимӣ ҳастанд. мехоҳам бо истифода аз фурсати муносиб ба тоҷикистон боз сафар намоям. It is a great experience and I hope I can come back to Dushanbe just to explore more of the city. Dushanbe بدولة طاجيكستان мо хурсанд аз он ҳастем ки як қатор кишварҳои ҷаҳон барои рушди ҳамкорӣ дар баргузории ин анҷумани хеле муҳиму зарурӣ ки доир бар зидди терроризм ва экстремизм дар шаҳри Душанбе, пойтахти Тоҷикистон доир шуда истодааст, бо ҳам ҷамъ омада дар пайи рафъи ин мушкилот мебошанд. ман боварӣ дорам ки аз баргузории ин анҷумани муҳим амнияти давлату миллатҳо ва инчунин таҳкими сарҳадҳо дар байни кишварҳои ҷаҳон аз убури терроризм боз қавитару пурқувваттар хоҳад гашт. فمن الصعوبة جدا أن تحاول دولة تمام جهانیان و خصوصا وقتی که دبیر کلی سازمان ملل متحد گوترش گفت که امروز چشم تمام جهانیان به همین تاجیکستان دوخته شده است، چون که این موضوع تروریسم برای موضوع خیلی مبرم است. من فکر میکنم که جناب عالی پیشوای ملت محترم ابراهیم با این پیام خود با تمام جهانیان موقع تاجیکستان را مشخص کرد و باز یک بار دیگر دعوت نمود که بیاید دستجمعانه بر ضد این ظهورات ضد بشری مبارزه بریم. рӯзномаи ин конфронс ки давоми 2 рӯз бо иштироки намояндагони наздики 70 кишвар ва беш аз 20 ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ҷараён гирифт, натиҷагирӣ карда шуд. таъкид гардид ки ин конфронс бо назардошти он ки таҳкими сарҳадҳо низ мавриди баррасӣ қарор дода шуд, аз ду конфронси қаблӣ фарқ дошт. иштирокчиён пешниҳодҳои муассири худро дар самти пешгирӣ аз терроризму ифротгароӣ ва таҳкими сарҳадҳо пешниҳод намуданд. нақши Тоҷикистон дар пешбурди сиёсати зидди террористӣ дар минтақа ва ҷаҳон назаррас арзёбӣ карда шуд. дар доираи ҷанбасти кори конфронси раванди Душанбе оид ба мубориза бо терроризму ифротгароӣ нишасти матбуотӣ сурат гирифт, ки дар ин нишаст вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид иштирок доштанд ва барои хабарнигорон аз натиҷагирии ин конфронс маълумотҳои муфассалро пешниҳод намуданд. раванди Душанбе ҳамчун ба воситаи конфронси сеюм ҳам вақте ки эъломия қабул мегардад, имрӯз аз натиҷаи конфронс боқӣ мемонад дар таърих бо номи эъломияи Душанбе ва ин ҳам боис мегардад ки минбаъд солҳои минбаъда ҳатто
даҳсолаҳо ҳамин раванд бо номи раванди душанбе, раванди мубориза ба муқобили терроризм ва ифротгароӣ бо номи раванди душанбе номбар карда мешавад, ки ин ҳам барои ҷумҳурии Тоҷикистон боиси ифтихор аст. баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз ҳаракати террористҳо бо нишасти матбуотӣ ҷамъбаҳс гардид. дар нишасти матбуотӣ вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид иштирок ва баромад намуданд. дар нишасти матбуотӣ ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳои пешоҳанг дар хатти аввали мубориза бар зидди хатарҳои терроризму ифротгароӣ аз ҷониби иштирокчиёни конфронси мазкур эътироф карда шуд. дар анҷоми эъломияи душанбегии конфронси байналмилалии сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз ҳаракати террористҳо якдилона қабул карда шуд. имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ пешорӯи хатару таҳдидҳои амниятии глобалӣ қарор дорад ва инсониятро ба дарёфти равишҳои нави муқовимат ба онҳо водор месозад. терроризму экстремизм ҳамчун зуҳуроти харобиовар боиси оқибатҳои ногувори сиёсиву иҷтимоӣ ва ахлоқӣ дар ҷомеа гардидааст. террорист аст ва ӯ ҳеҷ гоҳ худӣ ё бегона ва ё таҳаммулгарову тундгаро буда наметавонад.